Варзишгари шинохтаи тоҷик Сомон Маҳмадбеков 11-умин бор аст ки дар силсила мусобиқаҳои Гранд-слами ҷаҳонӣ иштирок мекунад. Ду дар шаҳри Парижи Фаронса дар мусобиқаи байналмилалии ҷудо Париж Гранд-слам 2021 ягона нафар буд ки Тоҷикистонро дар ин риштаи маъмули варзиш муаррифӣ намуд. Сомон дар аввалин вохӯри худ бар муқобили намояндаи Муғулистон Уранбаяр Отгерел вориди татамӣ шуд. Дар ин нерӯсанҷӣ паҳлавони мо бартари зиёд нишон дод. Ӯ нахуст бо як партофт имтиёзи вазаре гирифт ва баъдан бо иҷрои усули асекоми ваза ғалабаи соф ба даст овард. Дар даври дуюм варзишгари мо бо намояндаи Испания Ҷорҷе Кано Гарсия рақобат намуд. Дар ин дидор ҳар ду ҳариф фаъол буданд ва кӯшиш менамуданд ки зидди ҳамдигар усуле анҷом диҳанд. Билохира дар дақиқаҳои охир Сомон Маҳмадбеков тавонист вазаре дарёфт намуда дар ин рақобат ҳам пирӯз шавад ва роҳи худро ба марҳилаи баъдӣ ҳамвор созад. Дар марҳилаи чоракниҳоӣ Сомон Маҳмадбеков бо ҷудочии шинохтаи озарӣ барандаи медали тиллои Гранд-слам Баку 2019 ва Гран-при Загреб 2021 Ҳидоят Ҳайдаров қувва озмуд. Сомон Маҳмадбеков дар ин рақобат ҳунарнамои хуб нишон дод ва дар ҷараёни қуввоозмоӣ як имтиёзи вазаре ба даст овард ва ҳамин бартариро то анҷоми дидор нигоҳ дошт. Хотиррасон мекунем ки Сомон Маҳмадбеков аз ин ҳарифи худ соли 2019 дар чемпионати ҷаҳон дар Токио шикаст хӯрда буд. Дар даври нимниҳоӣ Сомон Маҳмадбеков бо ҷудочии мизбон Тео Рекуин майдондорӣ кард. Ҳарчанд ки талошу муборизаи ҳарифон барои иҷрои усуле хеле зиёд буд, аммо дар вақти асосӣ варзишгари ғолиб муайян нагардид. Дар вақти Голден Скор Сомон Маҳмадбеков ба иштибоҳ роҳ дод ва дучори бохт шуд. Баъди ин нокомӣ паҳлавони мо ҳарчанд рохати бозии ниҳоиро аз даст дод, аммо имкони мубориза бурдан барои нишони биринҷиро пайдо намуд. Дар мубориза барои медали биринҷӣ Сомон Маҳмадбеков бо намояндаи Румыния Александру Райку рақобат кард. Дар ин вохӯрӣ низ паҳлавони мо дучори бохт шуд ва мақоми панҷумро ба даст овард. Медали тиллои вазни 73 килограммро варзишгари ҷопонӣ Ҳарада Кенши соҳиб гардид. Дар ҷои дуюм Рикуин Тео аз Фаронса қарор гирифт. Медалҳои биринҷиро Ҳидоят Ҳайдаров аз Озарбойҷон ва Райку Александру аз Румыния ба даст оварданд.